дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистону русия масоили муҳими муҳоҷиратро баррасӣ карданд. соли гузашта тоҷикистон ба беш аз 26 давлати хориҷӣ маҳсулоти кишоварзӣ содирот кардааст. ба эрон бераводид. вазири энергетика гуфт, кай лоиҳаи каса 1000 ба кор медарояд. наздики 6000 омӯзгор баъди хатми донишгоҳ ба мактаб барои кор нарафтанд. дар шаҳри Москав ҷиҳати иҷроиши тавофуқҳои мулоқоти роҳбарияти олии ду кишвар машваратҳои байни идоравии Тоҷикистон ва Русия вобаста ба масъалаҳои муҳоҷират, таъминоту бо кор ва таълими шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия баргузор гардид. тавре ки намояндагии Тоҷикистон оид ба муҳоҷират дар Русия хабар медиҳад, дар ҷараёни гуфтушунидҳо масоили таъсиси марказ барои кӯдакони лаёқатманд дар Душанбе, фаъолияти 5 мактаби муштараки Тоҷикистону Русия, мутобиқ гардонидан ва интиқоли китобҳои дарсӣ ба забони русӣ, таълими таърих дар Тоҷикистон, инчунин ташкили сафари вазири маорифи Русия Сергей Кравцов ба Тоҷикистон баррасӣ шуданд. дар вохӯрӣ ҳамчунин роҳҳои ҳалли мушкилоти марбут ба қабули кӯдакони муҳоҷирони тоҷик ба мактабҳои Русия мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. ҳамзамон дар машваратҳои васеъи байни идоравӣ оид ба масоили муҳоҷират доир гардида, дар ҷараёни он доир ба масоили ҳамкорӣ дар соҳаи муҳоҷират, қонунӣ гардонидани будубоши шаҳрвандоне ки дар рӯйхати таҳти назорат қарор доранд, баргузории муоинаи тиббии шаҳрвандон дар Тоҷикистон, бекор кардани манъи вуруд барои ҳамватаноне ки барои қонуншиканиҳои начандон ҷиддӣ ҷорӣ шуда буданд, табодули назар сурат гирифт. ғайр аз ин ҷонибҳо масоили имзои протокол оид ба ворид намудани тағйирот ба созишнома байни ҳукуматҳои Тоҷикистону Русия дар бораи ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони Тоҷикистон ба фаъолияти меҳнатии муваққатӣ дар қаламрави Русия, инчунин таълими касбии тоҷикистониён ба ихтисосҳои кории серталаб дар Русияро баррасӣ карданд. гуфта мешавад, чорабинӣ дар рӯйҳаи ҳусни тафоҳуми хоси шарикии стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Русия баргузор шуда, ҷонибҳо бахши рушди минбаъдаи муносибатҳои дуҷониба дар самтҳои зикршуда изҳори омодагӣ карданд. хабар медиҳад Азия Плюс. соли 2024 ба беш аз 26 давлати хориҷӣ дуру наздик маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда шуд. ин матлабро вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбон Ҳакимзода ба намояндагони васоити ахбори омма зимни нишасти матбуотӣ баён дошт. иттилоъ дода шуд ки аз маҳсулоти кишоварзӣ содирот гардида 85% ба давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва 15% ба давлатҳои хориҷии дур рост меояд. тибқи таҳлилҳо аз маҳсулоти содирот гардида нахи пахта зиёд аз 100 000 тонна, сабзавот зиёд аз 30 000 тонна, меваҷот беш аз 40 000 тонна, меваи хушк зиёд аз 90 000 тонна ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ 6,8 000 тоннаро ташкил медиҳад. дар натиҷаи тадбирҳои андешида соли 2024 истеҳсоли картошка 134% талабот, сабзавот 2,4 маротиба, пиёз 5,5 маротиба, сабзи 3,6 маротиба, полизи 3,7 маротиба, гӯшти шир 100% ва меъёри истеъмолӣ барзиёд иҷро гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. эрон низоми раводид бо Тоҷикистонро барои сафари ҳавоӣ ба ҳама шаҳрҳои ин кишвар пурра лағв кардааст. қарори дахлдор аз ҷониби шӯрои вазирони ин кишвар аллакай имзо шуда аз 3 феврали соли ҷорӣ ба иҷро медарояд. гуфта мешавад ки то санаи 3 феврал ҷониби Тоҷикистон низ дар бораи лағви пурраи раводид қарори дахлдорро қабул мекунад. баъди ин шаҳрвандони ду кишвар метавонанд бидуни монеа ба ҳама шаҳрҳои кишварҳои якдигар ба муддати 30 рӯз дар давоми 90 рӯз сафар кунанд. бояд гуфт ки қаблан танҳо байни Теҳрону Душанбе ва баръакс ва онҳо ҳам тариқи хатсайри мустақим раводид лағв шуда буд. иттилоъ медиҳад Азия Плюс. вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон Далери ҷумъа зимни нишасти матбуотӣ хабар дод ки лоиҳаи каса 1000 соли 2027 ба кор хоҳад даромад. ба гуфтаи ӯ ҳоло корҳои сохтмонии лоиҳа дар қисмати Тоҷикистон ва Қирғизистон пурра ба анҷом расида. рӯзҳои наздик хатҳои интиқоли барқ вобаста ба пурӯжа миёни кишварҳо пайваст хоҳад шуд. мушкили асосӣ ба гуфтаи вазир манъи маблағгузориҳо аз ҷониби шарикони рушд дар қисмати Афғонистон буд ки хушбахтона дар пайи гуфтушунидҳои тӯлонӣ вобаста ба зарурияти тарҳ аз сар гирифта шуд.
корҳои сохтмонӣ дар ин қисмат дар назар аст ки соли 2026 анҷом ёбад, қайд кард вазир. ҳамчунин вазири энергетика ва захираҳои оби тоҷикистон гуфт ки ҷумҳурии тоҷикистон ба пайвастани русия ба ҳалқаи энергетикии осиёи марказӣ манфиатдор аст. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. вазири маорифи тоҷикистон мегӯяд, дар соли 2024 донишгоҳҳои олии касбии кишварро 13 000 ва донишгоҳҳои миёнаи касбиро 3 000 нафар бо ихтисоси омӯзгорӣ хатм карданд. аммо ба гуфтаи ӯ танҳо 64% онҳо, яъне 10 240 нафар ба мактабҳо ҳозир ва бо кор таъмин шуданд. вазир мегӯяд, 36% дигар, яъне наздик 6 000 нафар ба мактабҳо барои кор ҳозир нашуданд. вазир гуфт, нисбати нафароне ки буҷавӣ таҳсил карданд вале барои кор ба мактабҳо наомаданд, донишгоҳҳо ба додгоҳ муроҷиат мекунанд то онҳо маблағи таҳсилро пардозанд. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.